президенти нави Куба Мигел Диас Канел интихоб шуд. Ассамблеяи миллӣ рӯзи панҷшанбе ба тарафдорӣ аз номзади ягона ба мақоми раҳбари шӯрои давлатӣ овоз дод. аз 605 вакил 603 нафараш аз Мигел Диас Канел тарафдорӣ кард. интихоби сиёсатмадори 57сола саҳифаи навро дар таърихи кишвари социалистӣ боз мекунад. баъди инқилоб дар Куба наздики 60 сол раҳбарии ин кишварро сулолаи Кастро бар уҳда дошт. нахуст Фидел ва баъдан бародари хурдии ӯ Раул сари қудрат буданд. Раули 86 сола мақоми президентиро тарк мекунад, вале то соли 2021 дар вазифаи раҳбари ҳизби коммунистӣ мемонад. Диас Канел аз соли 2013 аввалин ноиби раиси шӯрои давлатӣ ва сарвазири ҳукумати Куба буд. аз соли 1994 то 2003 ба ҳайси нахустин котиби ҳизби коммунистӣ дар яке аз минтақаҳо фаъолият мекард ва баъдан дар бюрои сиёсӣ вазифаи вазири маорифро ишғол намуд. аммо дар гумон аст ки президенти нав дар Куба ислоҳоти ҷиддиро роҳандозӣ хоҳад кард. ӯ бештар ҳамчун мақомдори иҷрокунанда маъруф аст ки бояд вориси боэътимоди Раул Кастро бошад.